салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман аюб. Мо имрӯз эфирда ҳастем соатҳои 18:30 бо вақти Москва. Неки дӯстони азиз, як ҳафтаи охир садҳо занг аст ки Исоқов Аюб як видеообращение ки именно зафаре ки главни группа 24 ки мардум мега группа 69. вақте ки мо эфиришта мебурем, минини хмона гап мезанем, кам таракат гапомо мегреза, баъди эфир мора чун ки занг мезана, угрожат мекуна. Ман чанд видеомда гуфтагӣ ҳастам. Якмиш хутон виноват ҳастем. Ҳусейн Ашури бо лақаби Калмирғ бисёр одамо мара аз СИЗОи Тоҷикистон занг зесанд. Бисёр одамо. Ҳаматона фурӯхтесай. Не только дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, и дар территорияи Российской Федератсия. Мега ака ман занг задам Ҳусейн Ашура. Ягон мақулатш накардам. Просто петухш гуфтам. Леки баъди эфир мана занг зад, на шири сафед модар монд, на хоҳар монд, на оча монд, угрожатам кард. Ҳар рӯз занг мезанам. Ман номерама алиш кардам. дӯстони азиз, и одамое ки меган демократия, ё намедонад чӣ такое демократия, ё намедонад чӣ такое политик, ё хушона политик мегиранд, як ҳаромхӯр одамам. Як апам рост гуфт. Ё мардое ҳастаем, апа мега ки просто намехоҳам кор кунам, биромада талбидесам. Хушона политик мегиранд. Не только шумо бародарон, даже модарое ки зангшон мезананд ки байнтон назани тоҷика надароен, баъд эфир занг мезанад ку мега куражате шомте ки ту гапаст наме. ё биз ҳастанд, биз мефаҳмед, ё мара занг задагӣ ҳастанд, и мара угрожат кардагӣ ҳастанд. яке ман ира менависам, ман угрожата ҳеҷ вақт намебахшам. рӯзаш мешава Ҳусейн Ашур, Калмирғ, ту по полной программа ҷавоб медиҳӣ. Ту мефаҳмӣ? Модари тоҷика наранҷон. Бо мегӯм. тра садқаи шири сафеди модари тоҷикна нахӯҳ. Ту як шаҳрванде ки хай биромад, хай рожаи ҳаромхӯри ту маъқулш нашид. Хай чурбанат гуфт, баъд эфир ту чӣ зангш мезанӣ? Ту ҳақ надорӣ ки касе ки тура занг мезанад, ё ки мара занг мезананд, дӯстони азиз, баъд эфир ягон кас шуморо аз номи ман занг мезана шуморо? Не, ман ягон каса наметавонам. мисари тирм кунанд, ё ки 50 сол турмам кунанд, ба худои қасам мехӯрам, ман номерои шуморо сразу удалит мекунам. ака чӣ хел мора зангш мезанам, баъд эфир мара чандин одамо занг зеда, чӣ ба номери мара мета? айби хутонай. Якин бор нест. ахи бировард телефонша ишон дод, гуфт ки ман шуморо фалон кардагиам. медонам ҷа қариб 9-10 номер, 10 кас пишти панҷара. ман розӣ ҳастам. пожизненно бояд турма шавад. ватанфурӯш бахшида намешавад. дар ягон аср ҳеҷ ка бахшидагӣ нест. эҳтиёт кунед. дӯстони азиз, имрӯз метавонед дар эфире ки Оянда ТВ ҳаст, метавонед шумо минини хутона гап занед. ман хаб мекунам, шуморо гӯш мекунам. чизи гуфтанӣ ҳасти барои группа 24, барои назарияти худозада, дигар дусе шакали дигараш ҳаст, бобуро минини хута гап зан. ман тура 7-8 минут 10 минут вақтат метавонам. ҳақорат накунед ягон каса. ами модари тоҷика шумо чақа нашен, бубуро гап зан ба ҷони дил. ман хаб мекунам, гӯшат мекунам.